ин тифле ки ба танҳои аз тариқи саҳрои сӯзон мегузашт чӯлу биёбон касе набуд. аз Сурия ба яке аз кишварҳои дигар ҳиҷрат мекард ки бо гурӯҳе аз кормандони Созмони Милали Муттаҳид вомехӯранд. ин кормандон бо як ҳисси кунҷкобӣ аз вай суол мекунанд. мепурсанд дар борхалтаи дастат чӣ дорӣ? писарак мегӯяд чизе нест. ин ҷавоб инҳоро қонеъ намекунад. боз мепурсанд ки дохили он борхалта чист? чанд боре ки мепурсанд бо ҷавобҳои чизе нест писарак посух медиҳад. маҷбур мешаванд то худ бубинанд. борхалтаи дасти писаракро боз мекунанд ки либосе ҳаст пур аз хун. мепурсанд либосу аз кист? писарак бо гирья оби дида мегӯяд модарам ва хоҳарам ки онҳо онҷо кушта шуданд. худоё адолат ва сулҳу инсоф мехоҳам. ба қадри сулҳ ва зиндагии шоиста бирасед.